Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, ҳамин голос нигоҳ кунед, як гӯш кунед озӣ. Барои VPN меган исуса, я гӯш кунед намира. Мекру, салом алейкум, мекружон, гӯш кунед, чавабчес вазбин. VPN кадоми дошта боша, бигира VPN-ро удалит кунад. Ай 10 сол то 15 сола турма. Кадоми ҳам мебини тоҷикоя гавзан мемедина удалит кунад. Ки вообще указ президент шега полин ай 10 сол то 15 сола турма. Бе ягон гап хабар. Мекабарам ки мебинам ки VPN дорид пиздец рафти. Ҳама чоя фаҳмон. Хоб гӯш кардинаш. Дидин ҳамин ҷамеъ одам нигоҳ када. VPN мега и як аз дигара видео шароӣ кардан, и видеоро ҳам дидин мисол. Ана як ба мебаранд турмат мекунанд, исм мекунанд. Чӣ дакор ҳамин дурӯғ гуфтан ҳамин ҳама чиро мардими мо хумон мебурем, худмон. Хумона паниковат мекунем. Мебурем мегӯем ки ана биги ки мебаранд сарма мекунанд, ана биги ки мебаранд ихе мекунанд. Дурӯға ҳар гап нагин. Чӣ дакор дурӯғ гуфта? Чӣ зур омадаи бародар дурӯғ мегӣ? Ҳеҷ кара намебаранд, сарма намекунанд барои VPN. Ягон чӣ намегӯянд. Просто предложить кадесае ки хеле масад штраф кунед, шона типа бахса барои VPN. VPN ам кунед, WhatsApp, Telegram бояд бигиранд, ай байн баранд. Хулоса як қимат кор бояд кунанд. Не ки мегано зиё хабарҳои не ки ёз нашида мебурен дарро ана биги ки турма мекунанд, ана биги ки ихе мекунанд. Мардума талхиф кардагин. Субҳаналлоҳ, чӣ дакор дурӯғ нагин. Дурӯғ нагин, чизе ҳаста нашида ёзи дарро имзош накунем. Бо мега ҷаноби Путин имзош кадай. То кабинети ҳамуда кор мекунад, қатъиян медонам ачира. Ҳеҷ ҷода наёмада гап бародари азиз. Дурӯға ягон фикрам накунен. Фақат ютубда тамошо кунед, лайк монед мада. Комментария фикротонро бинависен. Ҳама 100%. ҳеҷ чӣ нестай. Дурӯғаи хабаро. Алло нигаҳбонтон боша бародари азиз. Оли бо пагаев видео мепартомтона. Дар бораи меброя ба дам мегирин, ҳайрон мешин. Ва ҳайрон нашин бародари азиз. Хуб, то видеои оянда бародари азиз. Алло нигаҳбонтон. Ҳамин хабар ҳамин буд ки бирасонам гуфтам ки масалан чанд кас пурсидестай, навистестай, дар любой ҷо мебинам гуфтестай, не ки ҳақиқат надора. Дурӯғай. Алло нигаҳбонтон. Салому алейкум.